ман дигар аз одамизод интизори хубӣ намешавам, зеро ҳар боре хубӣ кардам, ба ивазаш бадӣ дидам. ман дигар аз одамизод интизори меҳру муҳаббат намешавам, зеро ҳар боре меҳру муҳаббат додам, ба ивазаш шикасти дил дидам. ман дигар аз одамизод интизори ишқу ошиқӣ намешавам, зеро ҳар боре ошиқ шудам, хиёнат дидам. аҷаб дунёст ин дунё, касе аз таҳти дил дар бари касе нест. имрӯз гӯё бароят мемирад, фардо дар бари дигарест. чаро имрӯз ҳама сар то ба по дурӯғ шуда истодаем? чаро ҳар боре ба нафаре дил додаем, ба ивазаш дили шикаста пас гирифтаем? бале ман медонам қариб ҳамаи мо пулу мол гуфта рафта истодаем, лек ҳеҷ аҳамият додед ки пул гуфта бо ҳаёти инсон бозӣ карда истодаем. ҳамон ду тангае ки баҳраш аз ишқи пок гузашта истодаем, вақта шояд меёбем. аммо он беҳамто, аммо он зебо ишқе ки бо ӯ доштем, дигар асло намеёбем.